به نام خدایی که جان آفرید، سخن گفتن در زبان آفرید. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. پدران و مادران عالیقدر، برادران و خواهران اهل اسلام من، بنده با خواهش یک برادر اهل اسلام یک قصه درباره زنی که یکمین شده به جنت وارد می شود نقل نمایم. و اگر در وقت گفتن این قصه اگر به خطاگی راه دهم، الله تبارک و تعالی مرا مغفرت کند و از همه شمایان معذرت میخواهم. پیش از آن که این قصه را آغاز میکنم، برای خواهران و زنهای جوان یک خواهش دارم. خواهران عالیقدر و مادران مهربان، به حرمت خداوند در پستی و بلندی زندگی همیشه صبر کرده، به قدر آیله و به قدر هر یک لحظه حیات برسید. چون امروزها بسیاران زنهایی که پنهانی از شوهر خود با دیگر مردها صحبت‌های تلفنی و صحبت‌های غیر انسانی کرده، هم نام خود و هم نام اولاد خود را پست میکنم. البته در زندگی سختی و درد و غم‌های بسیار است، لیکن وقتی بنده صبر میکند، وقتی بنده از راه حرام، از کار حرام دور میشود، الله تبارک و تعالی برای آن بنده انشاءالله که فیض و برکت را نصیب روزی میگرداند. روزی فاطمه رضی الله عنها از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم پرسیدند: ای پدر مهربانم، به من گویین که اولین شده کدام زن وارد جنت می شود؟ پیامبر محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم گفتند: در یک منزل یک زن زندگی می کند که پیش از همه زنها یکمین شده به جنت وارد می شود. فاطمه رضی الله عنها گفتند: حتی پیش از من؟ پیامبر گفتند: بله، پیش از تو. و گفتند: اگر خواهی برو و سبب این را خود از خود کن. این برای فاطمه رضی الله عنها خیلی شوق‌آور شد و به سراغ اون زن رفتند. وقتی به خانه اون زن رسیدند، دو بردری او را صدا کردند. از داخل خانه یک آواز پیرزنی برآمد. گفت: شما کی هستین؟ حضرت فاطمه رضی الله عنها گفتند: من دختر پیامبر محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم هستم. اون زن گفت: ای فاطمه، جان من برای تو فدا باد. من چندین وقت است که با تو دیدار کردن را آرزو داشتم، لیکن از سبب آنی که بیرون برآمده نمیتوانستم، هیچ علاج نبود. والحال عذر که در را برای تو گشاده نمیتوانم، چون که از شوهر برای این اجازت نگرفتم. خوب میشد اگر تو پگاه میآمدی. من از شوهر اجازت پرسیدم، بعد به تو در را میکشایم. روز دیگر فاطمه رضی الله عنها با پسرشان حسن رضی الله عنه آمدند و در را دو مراتبه صدا کردند. و این زن گفت: ای فاطمه، عذر، لیکن من فقط برای تو اجازت پرسیده بودم و الحال نمیتوانم که پسر تو را به خانه راه دهم. روز دیگر بیا، من از شوهرم برای هر دوی شمایان اجازت میپرسم و انشالله که خواهی در آمد. فاطمه رضی الله عنها روز سیوم نیز با همراهی حسن و حسین رضی الله عنه آمدند و باز دو مراتبه در را صدا کردند. این زن گفت: ای فاطمه، جان من برای تو فدا باد، لیکن من فقط برای تو و پسرت حسین اجازت پرسیده بودم. روز دیگر بیا، انشاءالله که برای هر سه شمایان اجازت پرسم. اگر شوهرم رضا باشد در را با شمایان میکشایم. و با همین روز چهارم ҳар се онҳоро ба хона ворид кард. Фотима разияллоҳу анҳо вақте диданд, ки он зан хеле ҷавон аст, пурсиданд: вақте ман дарро 2 маротиба садо кардам, аз дохили хона як овози пиразане баромада буд, лекин ту хеле ҷавонӣ. Ин зан гуфт: барои оне ки овози ман мардҳоро васвас накунад ва онҳоро шайтон ба роҳи бад набарад, овози худро ба мисли як зани пиразанӣ кардаму ба шумоён ҷавоб додам. Вақте ин гапҳоро шуниданд, Фотима разияллоҳу анҳо гиря карданд ва ин зан гуфт: эй Фотима, оё ман ин коре ки мекунам барои иззату эҳтироми шавҳарро кардан кифоя бошад? Метарсам аз оне ки ба ҷазои Аллоҳ нафтам. Фотима разияллоҳу анҳо гуфтанд: эй зан, паёмбари Худо Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки ту аввалин шуда ба ҷаннат ворид мешавӣ. Баъд аз ин бо ҳамроҳии он зан якчанд дақиқа суҳбат кардану Фотима разияллоҳу анҳо ба хонаи худ равон шуданд. Азизони дил, модарону хоҳарони мову шумо ҳадди ақал яке аз хислатҳои ин занро агар иҷро кунанд, иншоаллоҳ ки зиндагонии мову шумо нуру нур мегардад. Албатта мардҳо низ ба худ бисёр хатогиҳо доранд, лекин дар зиндагӣ бояд он ҷавонону он шавҳару он ҳамсаре ки дар як ҷо дар ақди никоҳ зиндагӣ мекунанд, бояд ба қадри ҳамдигар бирасанду фарзандони худро тарбияи хуб дода ба воя бирасонанд. Зеро тарбияи фарзанд аз он калонсолони хонаи вобастагии сахт дорад. Агар падару модар рафтору кирдори хуб дошта бошад, фарзанд низ чунин мешавад. Ва агар не, падару модар фақат дашном диҳаду фақат якдигарро гапҳои қабиҳ занад, яъне дашномҳои қабиҳ бизанад, ин барои фарзанд таъсири манфии сахт мерасонад. Имрӯз олимони замона мегӯянд, ки бисёр он муаммоҳои асабоние ки фарзандони ҷавон доранд, аз сабаби оне ки дар оилаи онҳо нооромӣ ҳукмрон аст. Барои ин падарону модарони олиқадр ва он ҷавонҳое ки алҳол соҳиби фарзандони ҷавону соҳиби кӯдак ҳастин, ба ҳурмати Худованд шавҳару ҳамсар бо ҳамдигар бо меҳру оқибат зиндагӣ кунену шукри ҳар як дақиқаи умр карда ба якдигар хиёнат накунен ва аз ғазаби Худованд битарсену ор номуси инсонии худро дар байни ҷомеа паст накунен, зеро ин умр 2 рӯза аст ва аз ҳар яке мову шумо ном мемонад. Кӯшиш кунен аз ҳамдигар меҳру оқибатро дариғ надошта, иззату эҳтироми якдигарро дар ҷояш гузошта, дар зиндагӣ шодону хурсанд зиндагӣ кунен. Аллоҳ таборак ва таоло барои ҳар банда як мушкиле ба сар меорад, то ин ки он банда сабр карда метавонад ё на, он банда оё шукр карда метавонад ё на. Алҳамдулиллоҳ ки ҳар яке мову шумо мусалмонем ва бояд ба қадри ҳамдигар бирасему ба қадри инсонӣ ва аз миллатгароиву фитнаангезии мардум дур бошем. Дар охир имрӯзҳо дар сомонаҳои интернетӣ мебинем, ки бисёр ҷавонон дашномҳои қабиҳ нисбати ин ё он миллат зада истоданд. Азизони дил, дар дини мубини ислом миллатгароӣ ҳаром аст. Он инсоне ки калимагӯй аст, бародару хоҳари мову шумост. Ба ҳурмати Худованд ба қадри ҳар як инсон бирасену аз фитнаангезиву аз ноором кардани мардум дур бошен. Сулҳу оромӣ, тинҷуву хотирҷамъӣ ин неъмати бебаҳои Худованд аст. Ба ҳурмати Худованд ба қадри ҳар як лаҳзаи умр расида аз миллатгароиву аз фитна андохтан байни ин ё он миллат дур бошен. وناخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. با احترام دوست برادر شما امید رحمت. البته هیچ بنده بی خطایی نیست و من هم یک بنده عاجز و گناهکارم و البته در زندگی خود Хатогии бисёр дорам. Илоҳӣ, Аллоҳ табарак ва таоло аз гуноҳи сағиру кабира, аз роҳи хато ва аз кори хато, аз роҳи шайтон ва аз васвоси он ҳар яке мо ва шуморо дар паноҳи худ нигаҳ дошта, ба роҳи рост иҳдина сироти алмустақим ҳидоят кунад ва падару модар, хоҳару бародар, ёру дӯстони моро дар паноҳи худ нигаҳ дошта, байни мо ва шумоён меҳру оқибати бародарӣ ва хоҳариро мустаҳкам гардонад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъоло ва баракат. Аллоҳ табарак ва таъоло ёру нигаҳбони шумо бод.